соли 1969 баҳор буд, моҳи май буд. боронои гуфтаҳои мардумони анами деҳа аз калонсолон, аз мусафидон бо пурсон шудем. дар гуфтанд ки соли 1969 моҳи май борони пай ҳам бисёр меборид дар анами деҳа. ҳамин сафедҳо ки рӯ кори мо дар он ҷо қарор дорем айни замон, ҳамин ногаҳон соати 4 шаб ҳамин меканад, ҳамин кӯҳ, ҳамин мардуми деҳа тайхоб мемонад. дар ин ҷо бисёр мардум дар ҳамин шав дар ҳамин деҳа як се чор меҳмонам буд, солдатҳо буданд омадан, ҳам хизматҳои мардуми ҳаминҷа дар хонаи бобо ишон меҳмон буданд. ҳамчунин солдатҳо тайхоб мемонанд дар ҳаминҷа. хизмат омадагиан хонаи ҳамхизматшон меянд дар ҷо буданд мардуме ки дар ин ҷо акай одинашо ё донишҷӯ буданд, дар душанбе мехонданд ё бадтар дарак меёбанд ки ҳамин мардум ҳам тайхоб монданд. худо раҳмату мағфиратшон кунад. солдатҳо ман дар байни ҳамин мазор турба ховонданд ки ов вайрон накунад, дирша маҳкам карданд. имрӯз барои кандани мурдаҳо иҷозат надоданд. гуфтанд ки ҳамин мазори бародарон деҳаи гулзара ба гуфти падарону модаронмон ҳамин шабе ки тайхоб мемонад, чанд нафар меҳмонҳо аз ноҳияи вахш, аз дигар минтақаҳо ҳузур доштиянд. насиб ки будааст ҳамоам тайхоб монданд ҳамроҳи ҳамин мардум. донишҷӯе ки дар ҳамин клуб дар муаллимӣ мехонданд ва ёам мебинанд ки падару модарашон аллакай тайхоб карданд. худо ҷошона ҷаннат кунад. як рӯзи даҳшат шид. худо ҷошона ҷаннат кунад. оқибатшон бахир. الله ربنا وربنا سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمین.
پدرگو کردیم مهربان